Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай ин шом аниқтари шаби 1 ба 2 июн турнири UFC 302 баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии ин турнир чемпиони вазни сабук Ислам Махачев ва Довталаб Дастин Пориев вомехӯранд. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахша. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. инак дӯстон, аллакай шаби 1 ба 2 июн турнири UFC 302 баргузор мегардад, ки дар ин турнир ҳамагӣ 12 муҳориба мегузарад. шаби гузашта қариб ки ҳамаи ҷанговарон вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва акнун онҳоро танҳо муҳориба интизор аст. муҳорибаи асосии турнири UFC 302 муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпиони вазни сабук Ислам Махачев ва Довталаб барои камарбанд Дастин Пориев хоҳад шуд. ин муҳориба барои ҳар дуи ҷанговарон хеле муҳим аст. барои Дастин ин охирон муҳорибаи унвонӣ мешавад ва шояд ки ин охирон муҳориба дар карьераи ӯ шавад. аз ҳамин сабаб Дастин кӯшиш мекунад ки орзуи деринаи худро, ки чандин солҳо аз қафояш мерафт, амалӣ гардонад, яъне чемпиони UFC шавад. Дастин чемпиони муваққатӣ буд, аммо чемпиони доимӣ шудагӣ нест. ӯ 2 маротиба барои камарбанд ҷангида буд. бори якум зидди Ҳабиб ва бори дуюм зидди Оливера ва ҳар дуи онҳо Дастинро нафасгир карда буданд. акнун Дастин бори сеюм барои камарбанд меҷангад. рақиби ӯ бошад Ислам Махачев мешавад. барои Ислам ин сеюм ҳимояи камарбанд мешавад. ғалаба дар ин муҳориба ба Ислам яку якбора чанд рекорд оварда метавонад. рекорд дар ҳимояи камарбанд дар вазни сабук 3 маротиба. дар вазни сабук ягон кас камарбандро аз 3 маротиба зиёд ҳимоя кардагӣ нест. Ҳабиб низ 3 маротиба камарбанди вазни сабукро ҳимоя кардааст ва ин ғалаба Исламро дар ҳимояи камарбанд дар як қатор бо Ҳабиб мемонад. дуюм рекорди Ислам ин 14 ғалабаи пайдарҳам дар UFC ва 13 ғалабаи пайдарҳам дар вазни сабук мешавад, ки то ҳол ягон ҷангори вазни сабук ин корро кардагӣ набуд. Ҳабиб Нурмагомедов 13 ғалабаи пайдарҳам дошт, аммо як муҳорибаи ӯ дар вазни 74 кг гузаштагӣ буд, яъне дар вазни сабук набуд. Ислам низ як ғалабаи худро дар вазни 74 кг ба даст овардааст. аз ҳамин сабаб дар вазни сабук ғалабаҳои Ҳабиб ва Ислам айни замон 12-тоӣ аст ва агар ки Ислам Дастинро шикаст дода тавонад, пас ғалабаҳои пайдарҳами ӯ дар вазни сабук 13 то мешавад, ки ин рекорди нав аст. чӣ гуна ки мебинед дӯстон, ғолиб дар ин муҳориба бисёр чизҳоро ба даст меорад. ана касе ки мағлуб мешавад бисёр чизҳоро аз даст медиҳад. аз ҳамин сабаб ғалаба дар ин муҳориба барои ҳар дуи ҷанговаро хеле муҳим аст. дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни чемпиони пешина Шон Стрикланд ва Довталаби пешина Пауло Коста мешавад. ин муҳориба ваъда медиҳад ки муҳорибаи хеле хунин ва шавқовар шавад. барои ҳамин дӯстон ҳатман ин муҳорибаро тамошо мекунем. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, турнир шаби 1 ба 2 июн баргузор мегардад ва аз соати 1:30 ба вақти Москва ва 3:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. акнун мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда мешавад. дӯстон, мо барои шумо ҳамаи силкаҳои даркориро омода карда дар телеграм канали худ Паҳлавон TG пеш аз оғози муҳорибаҳо мегузорем ва шумо метавонед ки ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. ҳамчунин дарҳол баъди анҷоми турнир мо муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм канали худ нашр мекунем ва касоне ки кор доштанд ё ин ки дар хоб монданд, метавонед рӯзона дар дилхоб вақт даромада ин муҳорибаҳоро тамошо кунед. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо Паҳлавон TG обуна шавед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментарий закрепид шуда. дӯстон, танҳо ба ҳамин ссилкаҳо дароед, чунки аз номи канали мо дар телеграм бисёр каналҳо кушоданд. дар телеграм канали мо аллакай қариб ки 80 000 одам обуна шудагӣ аст. барои ҳамин шумо низ даромада обуна шавед. дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем. то боздид хонободу сарбаланд бошед.